суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. маромад шунид. маҷлиси судӣ кушода эълон карда мешавад, баррасӣ карда мешавад паррандаи ҷиноятӣ бо айбдории Неъматзода Диловар бо моддаи 200 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. котиби маҷлиси судӣ аз шумо хоҳиш карда мешавад ки дуи ба иштирокчиёни нуфаи судӣ ки ба маҷлиси судӣ ҳозир шуданд ба суд маълумот диҳед. муҳтарам суд ба маҷлиси судӣ айбдоркунандаи давлатӣ, ҳимоятгар ва шоҳидон ҳозир гардиданд. ҳамчунин судшаванда таҳти назорати дастаи посбонон ҳозир карда шудааст. дар айни замон шоҳидоне ки ба муҳокимаи судӣ ҳозир гардиданд ва дар толори маҷлиси судӣ қарор доранд то даъват карда пурсида шуданашон маҷлиси судиро тарк намояд. раиси кунанда Саидшоҳзода Зафар, котиби маҷлиси судӣ Абдулхайрзода Ҷамила, айбдоркунандаи давлатӣ Мавлонзода Камол, судшаванда Неъматзода Диловар, ҳимоятгар Шарофзода Беҳрӯз, пристави суд Ҷамолзода Саидбурҳон, шоҳидон Сафарзода Маҷид ва Аскарзода Олуфтабону. шахсияти судшаванда ва сари вақт гирифтани нусхаи фикри айбдорӣ муайян карда мешавад. судшаванда хезед. насаб, номи падар, Неъматзода Диловар, рӯз, моҳ, соли таваллуд, 13 январи соли 1985, ҷои таваллуд, зодаи шаҳри Душанбе, миллат, тоҷик, маълумот, миёна, ҷиҳати оилавӣ, оиладор, соҳиби 2 фарзанд, то дастгир карданатон ҷои кор, вазифа, бекор, ҷои истиқомат, маҳаллаи 46. қаблан суд шудаед ё не? қаблан суд нашудам. ба шумо нусхаи фикри айбдорӣ супорда шудааст? бале, кай ин амал анҷом дода шудааст ва аз кай шумо дар ҳабс қарор доред? нусхаи фикри айбдоркунӣ ба ман 20 июни соли 2017 супорида шудааст ва ман аз санаи 26 майи соли 2017 инҷониб ба ҳабси пешакӣ қарор дорам. ба судшаванда Неъматзода ҳуқуқаш мутобиқи моддаи 47 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмонда мешавад. судшаванда шумо ҳуқуқ доред нишон дод диҳед ё надиҳед, донед ки барои чӣ айбдор дониста шудаед, далелҳо пешниҳод намоед, дархост ё раддия изҳор намоед, бо забони модарӣ ё дигар забоне ки медонед нишон дод диҳед, аз хизмати тарҷумон ройгон истифода баред, ҳимоятгар дошта бошед, сухани охирин гӯед, бо протоколи маҷлиси судӣ шинос шавед ва ба он эрод пешниҳод намоед. дар сурати розӣ набудан аз қарори қабулнамудаи суд нисбати он шикоят намоед. инчунин дигар ҳуқуқе ки кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ намудааст ба пуррагӣ истифода баред. судшаванда Неъматзода, ба шумо ҳуқуқатон фаҳмост? муҳтарам суд, ҳуқуқҳои ман фаҳмост. суд тафтишоти судиро оғоз мекунад. сухан барои баёни моҳияти фикри айбдоркунӣ пешниҳодшуда ба айбдоркунандаи давлатӣ Мавлонзода дода мешавад. маромад, айбдоркунандаи давлатӣ хулосаи айбдориро эълон намоед. судшаванда Неъматзода Диловар ғайриқонунӣ моддаҳои психотропиро ба миқдори начандон калон соҳиб шуда, онҳоро нигоҳ дошта, интиқол дода, дар ҳолатҳои зерин ба соҳибияти каси дигар додааст. чунончи ӯ шаби 10 майи соли 2017 дар танабхонаи Чинори шаҳри Душанбе аз шахси ба тафтиши пешакӣ номаълум 8 адад ҳабҳои дорои моддаи психотропии метамфетаминро ба соҳибияти худ дароварда, то санаи 19 майи соли 2017 онҳоро дар ҷайби куртаж ғайриқонунӣ нигоҳ доштааст. сипас санаи 19 майи соли 2017 тахминан соати 12:20 судшаванда Неъматзода бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додани ҳабҳои зикршуда ва бо инро ба даст овардани даромади муфт ҳангоми хӯроки нисфирӯзи хӯрдан дар ошхонаи валии шаҳри Душанбе бо шаҳрванд Сафарзода Маҷид шинос шуда, оиди бар ивази $100 амрикоӣ фурӯхтани 8 адад ҳабҳои дорои моддаи психотропии мазкур маслиҳат намудааст. худи ҳамон рӯз тахминан соати 21 Сафарзода бо автомошинаи шахсияш тамғаи Toyota рақами давлатиаш TJ1215AA01 ки таҳти назорати кормандони агентии назорати маводи нашавори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошт, ба канори роҳи мошингарди назди бинои истиқоматии рақами 457 кӯчаи деҳотии шаҳри Душанбе рафта бо Неъматзода вохӯрданд.
судшаванда неъматзода ба назди сафарзода омада дар дохили автомошини охирин ба ӯ 8 адад ҳабҳои норинҷак шакли рангашон бунафшро дода бар ивазаш $100 амрикоиё гирифтааст ва бевосита баъд аз ин аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашаовар дар ҷои ҳодиса боздошт гардидааст. зимни аз назаргузорини сафарзода аз ҷайби тарафи рости куртааш 8 адад ҳабҳои норинҷак шакли рангашон бунафш ва аз ҷайби судшаванда бошад $100 амрикоӣ ёфта гирифта шудаанд. тибқи хулосаи экспертӣ таҳти рақами 789 аз 20 майи соли 2017 дар таркиби ҳабҳои аз сафарзода гирифта шуда моддаи психотропии нави метамфетамин мавҷуд буда вазни холисашон 2,4 граммро ташкил медиҳад. бинобар ин мақоми тафтиши пешакӣ нисбат ба неъматзода диловар бо моддаи 200 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон айб эълон намуда пас аз тасдиқи фикри айбдоркунӣ ба суд барои моҳиятан баррасӣ намудан ирсол намудааст. чунин аст муҳтарам суд, моҳияти айб эълон шуда. Судшаванда моҳияти айб эълон шуда ба шумо фаҳмост? ҳамоз муҳтарам суд. шумо худатонро бо айб эълон шуда гунаҳгор меҳисобед ё не? муҳтарам суд, бале гунаҳгор меҳисобам. тартиби тадқиқ далелҳо муайян карда мешавад. муҳтарами иштирокчиёни мурофиаи судӣ, фикри шумо оид ба тартиби тадқиқ далелҳо шунида мешавад. марамат айбдоркунандаи давлатӣ. муҳтарам суд, албаски судшаванда худро гунаҳкор мешуморад, ман таклиф мекунам ки тартиби таҳқиқи далелҳо аз пурсиши худи судшаванда оғоз гардад, сипас шоҳидони ба маҷлиси судӣ ҳозир шуда пурсида шаванд ва баъд аз он дигар маҳмудҳои парванда ҳаматарафа саҳеҳ санҷида шаванд. марамат ҳимоятгар, фикри шумо вобаста ба тадқиқи далелҳо. дар суд таъкид далелҳо аз пурсиши шоҳидон оғоз карда шуда сипас нишондоди судшаванда шунида шавад ва барои гузаштан ба музокираи судӣ сухани охирини судшаванда шунида шуда муҳокимаи судӣ итмом дода шавад. Судшаванда, фикри шумо вобаста ба тадқиқи далелҳо. ман ба фикри ҳимоятгар розиам муҳтарам суд. суд фикри тарафҳоро шунида дар ҷояш таъин кард. тадқиқи далелҳо аз пурсиши судшаванда оғоз карда шуда, сипас нишондоди шоҳидони ба мурофиаи судӣ ҳозир гардида шунида шуда, баъдан дигар далелҳои дар маводи паррандаи ҷиноятии займагарда ҳаматараҳа ва саҳеҳ санҷида шуда бо гузоштан ба музокираҳои судӣ ва шунидани сухани охирини судшаванда ба муҳокимаи судӣ хотима дода шавад. суд ба пурсиши судшаванда неъматзода мегузарад. марамат судшаванда. 19 майи соли 2017 бо сафарзода маҷид дар тарабхонаи валӣ вохӯрдем, шинос шудем. ман ба ӯ хоҳиш кардам ки муҳтарам суд ба ман $100 қарз диҳад. ӯ дар ҷавоб гуфт ки майлаш, ман ба ту $100 амрикоӣ қарз медиҳам, баъд ба наздат меоям. мо маслиҳат кардем ки дар тарабхонаи сомон маҳаллаи ҳамонҷо во мехӯрем. ман 8 дона таблеткаро дар кисаам ҷо кардам, баъдан ба назди мағоза рафтам, ӯро интизор шудам. аз дур як мошини сафед омада дар наздам истод, ойнаашро поён карда ба ман гуфт ки тез ба даруни мошин шин. ман дар даруни мошин шиштам. баъдан мо ба ҳамон одам аҳволпурсӣ кардем. ӯ ба ман гуфт ки таблеткаро овардем. ман гуфтам ҳа, ман таблеткаро овардам. баъдан аз кисаам муҳтарам суд таблеткаро гирифтаму маъмун одам додам. ӯ ба ман $100 амрикоиро бароварда дод. мо якчанд лаҳза дар даруни мошин будем. баъдан аз даруни мошин баромадем ки ду мард ба назди мошин омада худашонро муҳтарам суд корманди мақомот шинос карданд. баъдан маро дастгир кардам, гирифта бурдам. аз кори кардаам сахт пушаймон шудам муҳтарам суд. ман рости гапро гӯям муҳтарам суд, ман соҳиби 2 фарзанд ҳастам. ман пештар ҷиноят содир накарда будам. гуноҳи маро забур кунед. ман дигар муҳтарам суд ғайриқонунӣ даст намезанам. судшаванда ба эҳсосот дода нашавед, ором шавед. марамат ҳимоятгар, сухан ба шумо барои савол дода мешавад. шоҳид
сафарзода маводои мухаддир истеъмол менамоед ё не? намедонам муҳтарам суд. шумо ҳоло аз кардаатон пушаймон ҳастед ё не? сидқан пушаймонам. марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ, сухан ба шумо барои савол дода мешавад. судчаванда шумо ба суд бигӯед ки бо кадом мақсад бо сафарзода маҷлисшинос шудед? ҳамон наш таблеткое ки дар дасти ман буд, ман мехостам ки ба ӯ фурӯшам. шумо медонистед ки барои ҳамин кирдори содир кардаатон ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст? ман инашро фикр накардам. судчаванда шумо ҳабҳое ки ба даст даровардед кай аз куҷо гирифтед? ман таблеткаро аз сари роҳи тарабхонаи чинор ёфтам. ҳангоми пешбурди тафтиши пешакӣ нисбати шумо ягон фишороварӣ ё зӯроварӣ шудааст? не ин хел набуд. Сучаванда, худи шумо маводи нашавар истеъмол мекунед ё не? муҳтарам суд, ман ду маротиба маводи нашавар яъне ки ҳамон таблеткаро истеъмол кардам. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 200 муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ё моддаҳои психотропӣ бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додан, ғайриқонунӣ истеҳсол, тайёр кардан, коркард, соҳиб шудан, нигоҳ доштан, интиқол ё фиристодан бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додан, ҳамчунин ғайриқонунӣ ба соҳибияти каси дигар додани воситаҳои нашъадор ё моддаҳои психотропӣ бо миқдори кам бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 5 сол ҷазо дода мешавад. суд ба пурсиши шоҳид мегузарад. пристави суд аз шумо хоҳиш карда мешавад ки шоҳид сафарзода маҷидро ба толои маҳалли судӣ даъват намояд. сафарзода маҷид, суд шуморо тибқи талаботи моддаи 351 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои дидаву дониста додани нишондоди бардуруғ ва саркашӣ кардан аз додани нишондод огоҳ мекунад. марҳамат дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. шоҳид сафарзода, шумо бо судшаванда чӣ муносибат доред? ман бо судшаванда ягон муносибат надорам. судшаванда тасдиқ мекунед? тасдиқ мекунам. нишондоди шоҳидро мешунавем. марҳамат шоҳид. муҳтарам суд, вобаста ба ҳолати кор ман ҳаминро медонам ки мо ҳар рӯз нисфирӯзӣ дар ошхонаи валӣ ки як ҳамсоямон онҷо ба ҳайси ошпаз кор мекунад, рафтаам суҳбат шуда мешинем ва рӯзи 19 май мо дар ҳамин ошхона ҳамроҳи ҳамон ҳамсоямон ки ошпаз кор мекунад нишаста суҳбат мекардем. яке дар мизи дигари ҳамин ошхона ҳамин одам нишаста буданд. қабл аз ин мо ин нафарро чанд бори дигар дар ҳамин ошхона дида будам ки ҳаминҷа хӯрок мехӯрдан умуман меомадан ман дида будам. баъдан ба ман салом додан, назди мо омадан муроҷиат карданд, гуфт ки ман ҳамин хел таблетка дорам, намехарӣ? ман пеш ту омадам, гуфтам ки ба ман $100 те, $100 амрикоӣ те. Ту ба ман чӣ гуфтӣ? чӣ гуфтӣ? Дар ёдат биёрам. Ба ман гуфтӣ ки ба ҷои $100 ба ман судшаванда ором шавед, ба эҳсосот дода нашавед. марҳамат шуд. ба ман гуфтанд ки анам хел таблетка дорам, ба миқдори $100 мефурӯшам, намехарӣ? баъд ман каме фикр кардам, баъд гуфтам ба худи судшаванда ки ҳоло фикр мекунам. ман ҳоло фикр мекунам, гуфтам ба гап мезанам. баъдан ба хона рафтам. судшаванда ором шавед. як ҳамсояи дигари мо дар ҳамин мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ кор мекунанд. ростӣ ба он кас ҳамин ҳодисаи корро нақл кардам. ман гуфтам ҳамин хел кор шуд. ҳамин як нафар ба манам хел муроҷиат кард ки ана дар ҳамин ошхона ки ман таблетка дорам, 8 дона ая
ана ҳамина ба миқдори $100 мефурӯшам, ҳамина намехарӣ. баъд ин ҳамсоям хай гуфт майлаш як тахмин соатҳои 15:30 дақиқаи нисфирӯзӣ буд, ба ман занг шуд, занги телефонӣ шуд. дидам ҳамин ҳамсояе ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор мекунанд. ман телефонро ҷавоб додам. он кас ба ман гуфтанд ки телефон кунед, вақти вохӯриам муайян кунед, таблеткаҳоро мехарем. ман гуфтам майлаш. пас аз намози шом буд, ман ба сӯчаванда занг зада сӯчавандаро барои вохӯрӣ даъват кардам. маро гуфтанд ба назди мағозаи Сомон биё. сипас ҳамон ҳамсоямон ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор мекунанд бо як ҳамсояи дигар омаданд ба назди ман ва ба автомашинаи шахсии ман нишаста ба сӯи мағозаи Сомон равона шудем ва дар он ҷо вохӯрдем. ҳамон дар даруни мошин ҳамон корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқе ки ҳамсояи мо мебошанд $100 ба ман доданд ки шумо ҳамон таблеткаҳои харидорӣ кунед. дар ҳақиқат муҳтарам суд, ман $100 додам, ба ман 8 адад ҳамон таблеткаҳоро доданд бар ивази $100. дар ҳамин вақт аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дастгир шудем. хоб кофтукол ташкил карданд. ҳамон 8 таблеткаро ёфта гирифтанд, протоколи кофтукол тартиб доданд ки аз он ҷумла дар он протокол мо низ имзои худро гузоштем. хай муҳтарам суд, ман ҳам чиз медонам дигар. марҳамат, айбдоркунандаи давлатӣ, сухан ба шумо барои савол додан дода мешавад. шумо нишондодҳое ки дар рафти тафтиши пешакӣ додаед тасдиқ мекунед? албатта муҳтарам суд, ман дар нишондодҳои дар тафтишот додамро пурра тасдиқ мекунам. пеш аз ин шумо бо судшаванда шинос будед? пеш аз ин ягон маротиба ба шумо ҳамин моддаҳои нашадорро таклиф карда буд барои харидан? не, пеш аз ин судшаванда бо ман ягон маротиба ягон додугирифти маводи мухаддир ё ягон чиз пешниҳод накарданд. мо бори аввал бо судшаванда дар ҳамон ҷо шинос шуда будем. марҳамат, ҳиматгар, сухан ба шумо барои савол додан дода мешавад. ташаккур муҳтарам суд. шоид худи шумо маводи мухаддир истеъмол менамоед? не, ман маводи мухаддир истеъмол намекунам. пас ин тавр ки бошад, чаро судшаванда маҳз ба шумо пешниҳод кард ки ҳамон ҳабҳоро харидорӣ намоед? ҳамон рӯз дар ҳамин ошхона охир ба ғайр аз ман дигар одам набуд. шояд барои ҳамин ба ман муроҷиат карда бошад, ман намедонам. дигар ҳеҷ кас набуд ба ман муроҷиат карда. касе набуд дар ин ҷо, касе набуд. сӯчаванда, нишондоди шоҳид Сафарзода Маҷидро шунидед? шунидам. марҳамат, шоҳид гузашта шинид. пристави суд, аз шумо хоҳиш карда мешавад ки шоҳид Аскарзода Олуфтабонуро ба маҷлиси судӣ даъват намоед. суд шуморо тибқи талаботи моддаи 351, 352 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои дидаву дониста додани нишондоди бар дурӯғ ва саркашӣ кардан аз додани нишондод огоҳ мекунад. шоҳид марҳамат, дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. бо сӯчаванда чӣ муносибат доред? муҳтарам суд, ман бо сӯчаванда ягон муносибат надорам. сӯчаванда Неъматзода тасдиқ мекунед ё не? муҳтарам суд, тасдиқ мекунам. нишондоди шоҳид Аскарзода Олуфтабонуро мешунавем. марҳамат шоҳид. ҳангоми аз кор баргаштанам, ман бо ҳамсоям ки корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аст вохӯрдам ва ӯ аз ман хоҳиш намуд ки имрӯз як кори фаврӣ дорад, дар он ҷо ба ҳайси шахси холис ман рафта иштирок кунам. азбаски ки муддати чанд сол мешавад ки ман бо ӯ ҳамсоягарӣ доштам, хоҳиши ӯро рад накарда розӣ шудам. дар ин маврид ба як автомашинаи сафед нишаста мо ба сӯи мағозаи бо номи Сомон ки дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст, ба он ҷо равона гардидем ва дар наздикии он расида ронанда аз автомашина фаромад ва бо сӯчаванда бо як шахс ки
сӯдшаванда буд ки айн ҳол дар курсии сӯдшавандагӣ нишастааст вохӯрданд. Вақте ки онҳо вохӯрданд, дар ин маврид кормандони мақомоти зидди маводи нашавар онҳоро дастгир намуданд ва протоколи кофтуковиро тартиб доданд. Ман бошам ба ҳайси шахси холис дар он ҷо ширкат варзида ба протоколи кофтуковӣ имзои худро гузоштам. марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ, сухан ба шумо барои савол додан дода мешавад. шумо нишондодҳое ки дар рафти тафтиши пешакӣ додаед тасдиқ мекунед? муҳтарам суд, ман ҳамаи нишондодҳое ки дар рафти тафтишоти пешакӣ додам онро пурра тасдиқ менамоям. пеш аз гузарондани амали тафтишӣ ба шумо ҳамчун шахси холис ҳуқуқу ӯҳдадории мурофиатон фаҳмонда дода шуда буд? бале, дар рафти тафтишоти пешакӣ ҳуқуқу дадориҳои ман ба ман фаҳмонда дода шуда буд. оё ҳангоми кофтуков ва дастгиркунӣ нисбати судшаванда неъматзода ягон фишороварӣ ё зӯроварӣ расонида шудааст? не, умуман нисбати ӯ фишору зӯроварӣ набуд, зеро ки дар он ҷо ман ба ҳайси шахси холис иштирок менамудам, дар ҳақиқат ӯро дастгир намуданд ва нисбати ӯ ягон зӯроварӣ аз ҷониби кормандони мақомоти мазкур расонида нашуда буд. ҳамон маводе ки аз сафарзода ёфта гирифтаанд умуман чӣ буд вай? Чӣ гуна ранг дошт? Чӣ гуна шакл дошт? Мисли як таблеткаи сардард буд ки рангаш гулоби ранг буд. марҳамат ҳимоятгар, сухан ба шумо барои савол додан дода мешавад. ҳам маводҳое ки аз ҷайби сафарзода гирифтанд ба зерҳимояи ман диловар тааллуқ дошт. ростӣ ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам, лекин ҳамиро аниқ дар ёд дорам ки вақте ки кормандони мақомоти зидди маводи нашавовар албатта ба кор шурӯъ намуданд, дар он маврид аз ҷайби сафарзода 8 дона таблеткаро дарёфт намуданд ва аз ҷайби судшаванда бошад $100 амрикоӣ. хуб, вақте ки шуморо ҳамсоятон ба ҳамчун шахси холис даъват кард, ба шумо нагуфт ки чӣ хел амалиёт гузаронида мешавад? Не, оиди ҳолати кор умуман ба ман ягон маълумот надод, танҳо аз ман хоҳиш кард ки вақте ки дар амалиёти кории онҳо ман иштирок менамоям, оиди он ҳолат дар протоколи кофтуковӣ имзои худро гузошад, дар рафти мурофиаи судӣ бошад, ҳамаи он чизе киро ман дидам пурра нақл менамоям. Сӯдшаванда, нишондоди шоҳид Аскарзодаро шунидед, тасдиқ мекунед ё не? муҳтарам суд, тасдиқ мекунам, савол надорам. марҳамат, шоҳид гузашта шинид. тафтишоти судӣ ба охир расида эълон карда шуда, сухан барои баромад кардан ба айбдоркунандаи давлатӣ маълумзода дода мешавад. марҳамат. муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашадор ҷинояти вазнин буда? қонунгузории ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати содиркунандагони ин намуди ҷиноят ҷавобгарии қатъии ҷиноятӣ пешбинӣ намудааст. имрӯз дар курсии судшавандагӣ шахсе нишастааст ки маҳз ба ҳамин ҷиноят даст задааст. гуноҳи судшаванда неъматзода диловар барои ғайриқонунӣ моддаҳои психотропиро ба миқдори начандон калон соҳиб шуда, онҳоро нигоҳ дошта, интиқол намуда, ба соҳибияти каси дигар додааст, ба ҷуз нишондодҳои худиқрории ӯ, инчунин бо нишондодҳои дар мурофиаи судӣ додаи шоҳидони ба мурофиаи судӣ ҳозир шуда ва дигар маводҳои парвандаи ҷиноятӣ тасдиқи пурраи худро ёфтааст. мувофиқи талаботи моддаи 61 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳолатҳои сабуккунандаи ҷазои судшаванда неъматзода ин бори аввал содир намудани ҷиноят, дар тарбияаш фарзандони ноболиғ доштан, ба гуноҳаш иқрор будану аз кардааш сидқат пушаймон буданаш мебошад. мувофиқи талаботи моддаи 62 кодекси ҷиноятӣ, ҳолатҳои вазнинкунандаи ҷазо оқибати вазнин доштани ҷиноят ва аз ҳиссиёти ғаразнок содир намудани он мебошад. дар асоси ҳолатҳои боло аз суд мепурсам. неъматзода диловар бо моддаи 200 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста, бо ин модда ба ӯ ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 7 сол бо адо кардани он дар колонияҳои ислоҳӣ дорои низоми пурзур таъин карда шавад. чораи пешгирӣ нисбати неъматзода дар намуди дар ҳабс нигоҳ доштан бетағйир гузошта шуда, далели шаъӣ моддаи психотропии нави метамфетамин вазни холисаш 2.4 грамм пас аз қувваи қонунӣ гирифтани ҳукм нобуд карда шавад. ташаккур. марҳамат ҳимоятгар, баромади шумо. зерҳимояи ман неъматзода диловар дар рафти тафтиши пешакӣ ва чӣ дар мурофиаи судӣ нишондодҳои худиқрорӣ дода ба гуноҳаш бо моддаи дасташуда пурра гунаҳгор худро меҳисобад. азбаски неъматзода диловар дар манзили иҷоравӣ истиқомат намуда, дар тарбияташ фарзанди ноболиғ дорад ва ягона таъмигари
оила ба шумор меравад. Аз ҳамин лиҳоз аз суд хоҳиш дорам ки бо дастрасии моддаи 63 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон татбиқ намуда нисбати судшаванда ҷазои ғайриҳабсӣ таъин карда шавад. сухани охирини судшаванда неъматзода диловар шунида мешавад. муҳтарам суд, ман аз кори кардаам пушаймон шудам. ман ду фарзанди ноболиғ дорам. агар ман дар толи сари онҳо набошам, онҳо касе надорам. муҳтарам суд, ман гуфтанӣ ҳастам ки муҳтарам суд, коре ки ман даст ба маводи мухаддир задам, ҷавононе ки ҳеҷ вақт даст ба маводи мухаддир назанад. муҳтарам суд, агар имконият бошад, ҷазои маро камтар кунед. суд барои қабули санади судӣ ба хонаи машварат меравад. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 200 муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ё моддаҳои психотропӣ бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додан. қисми 2 ғайриқонунӣ ба соҳибияти каси дигар додани воситаҳои нашъадор ё моддаҳои психотропӣ агар ба миқдори начандон калон содир шуда бошад, бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол ҷазо дода мешавад. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. ҳукм аз номи ҷумҳурии тоҷикистон бо дастаи моддаҳои 332-338, 339, 341-344, 347, 348 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон суд ҳукм кард. неъматзода диловар бо моддаи 200 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда, ба ӯ ҷазо дар намуди маҳрум сохтан озодӣ ба муддати 5 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳии дорои низом пурзур таъин карда шавад. саршаҳии муддати адои ҷазо нисбати неъматзода диловар аз санаи 20 майи соли 2017 ба ҳисоб гирифта шавад. чораи пешгирӣ нисбати маҳкумшуда неъматзода диловар дар ҳабс нигоҳ доштан бетағйир монда шавад. далели шаҳӣ моддаҳои психотропӣ намуди метафамин дар ҳаҷми 2,4 грамм ки дар амборхонаи маҳсулгарданашудаи агентии назорати маводи нашовар назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон нигоҳ дошта мешавад, пас аз эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукм маҳв карда шавад. нисбати ҳукм тарафҳо метавонанд дар муддати 10 шабона рӯз аз лаҳзаи эълон карданаш маҳкумшуда неъматзода диловар бошад, дар ҳамин муҳлат аз лаҳзаи гирифтани нусхаи ҳукм ба коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди олии ҷумҳурии тоҷикистон тавассути ҳамин суд шикоят ва ё эътирози кассатсионӣ оваранд. раискунанда сайдшуда марамат шинид. судшаванда моҳияти ҳукм ба шумо фаҳмост? фаҳмост муҳтарам суд. маҷлиси судӣ пӯшида эълон карда мешавад.